Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Умар Восе. Дӯстони азиз, ин навор аз мошини бозори деҳаи Қурбоншаҳид аст. Наворро бо диққат то охирша тамошо кунед, аз нарху навои мошина бохабар шед, фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгириро фаромӯш насозед, дар канали мо обуна шед, видеоро лайк монед, зангулачаи каналро пахш кунед, то ки наворои моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экрана. Мошин навбатии мо Опел Астра J дар кузови хэтчбека, соли барориша соли 1999 сол будай. Моторш бошад 1.6 литри простой будай. Сӯзишворӣ бошад газ бензин ака. 4 баллон қай 4 диска задагӣ дӯстони азиз, рангаш сиёҳ аст. Расход чӣ хел бошад ака бадира? Дар 100 километр чанд литр мерезифр мегардад намедонед ака? Ҳа? 10 та мехӯрам? На салонаш. Кузоваш запаска дошта дӯстони азиз. Дар электропакета дар гап простоя, коробка передач механика. Дивидром задагӣ, мониторам дорад, пробегш бошад 33193 километр. Кондиционер дора акаи? Ина потолок. Кондиционер надора? Дора кор намекунад. Ира чанд сум гуфтӣ ба? 38000 сомон. Боз муомила дора? Номеро телефон та бигӯ. 988 22 23 09. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошин навбатии мо Опел Астра J дар кузови универсал, соли бароришаш соли 1998 солай. Моторш бошад 1.6 литри простой будай. Сӯзишворӣ газ бензин. Ҳуҷҷатош буд шудагӣ буда, 4 баллонош нав задагӣ ҳаст, мега соҳиби мошин. Рангаш сиёҳ аст. Расходаш бошад дар 100 километр 11 литр мехӯрдагӣ буда. Ҳозир салонша мебинем. Ина салонаш. Кузоваш. Дар простой, коробка передач механика. Магнитофон задагӣ, пробегш бошад 284195 километр. Ин фотолак дӯстони азиз. 36000 сомона. Номери телефон та бигӯ. 987 11 543. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошин навбатии мо ВАЗ 2106, соли бароришаш соли 1985 сола. Моторш 03 задагӣ буда, мотори родноиш буда. Сӯзишворӣ бензини холия, 4 баллонаш нав аст. Чанд қа ҳуҷҷат дора гуфти ака? 1 сол 00. 1 сол ҳуҷҷат доштагӣ буда дӯстони азиз. Расходаш чӣ қадар? 100 километр чанд литр мерезӣ фир мегардӣ? 10 намешавад. 10 на, ина салонаш. Колонкаш. Зиёд мегардӣ, 180 мешавад. 14 простой, коробка передач механика. Магнитофон задагӣ, пробегш 22998 километр. Ина фотолакш. Чӣ десет сасен. Эра чанд сум шудӣ? Чанд сум шуд ака ба? Муомила дора бо? 20000 сомон тиса боз муомила дора мега. Номеро телефон та бигӯ ака. Номеро телефон та. 988 04 05 07. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Дӯстони азиз, якта мотор ғалтидагия, общий комплекте, ҳама ҷош 100% қоидавия, 1.8 простой бидай мотор. 5000 сомониш гуфтеса, кадомде агар дар кор бошад, мотор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Охчар. Дар номере рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантотро пешо кунед, боз ҳам арзон мешавад. Мошини навбатии мо Opel Astra J Universal, соли бароша соли 2006 сола, моторш бошад 1.8 литра, сӯшворӣ бошад бензини холӣ ҳаст. Рангаш металлик аст, ина салонаш. 14 электропакета, коробка передач механика аст. Девидром задагиай, мониторам дорад, кондиционерш кор мекардагӣ бидай. Мултирул дар рол задагиай, хеле дидеси, состояние соз метобад. Аючо синимат кагиай, мошин нав растамошка шидагӣ бидай. Нарша бошад 53000 сомонӣ гуфтисад, боз ҳам муомилат дошта, арзонам мешидай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе. Касони харидори аниқе, марҳамат, дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо ВАЗ 21099, соли бароиша соли 2004 солай, моторш бошад 1.6 инжектор задагӣ бидай, сӯшворӣ бошад газ бензин ҳаст. Ина салонаш. Ҳамаи даро простоя, коробка передач механика аст. Дивидром задагӣ, самферам низ доштагӣ ҳаст, мега соҳиби мошин. Чӣ хеле дидесин, состояниеш соз метавад, 4 баллон қай ходовой нав кадагӣ ҳаст, мега. 2 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ бидай, 2 моҳа тонировка. Нарша бошад 26000 сомонӣ гуфтисад, боз ҳам муомилат доштай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Касони харидори аниқа мега, номерорам падаркам мети мега. Дар номери рӯи экрамдагӣ занг бизанед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Nexi Daivo, соли бароишаш соли 1996 солай, моторш бошад 1.6 литра, сӯшворӣ бошад газ бензин буда. Яксола ҳуҷҷат доштагӣ буда, 4 баллонаш қайд, 4 диска нав задагӣ ҳаст, мега соҳиби мошин. Рангаш сафед буда. Расхода чӣ хела бад ака? Дар 100 километр чанд литр мерези фир мегардӣ? 100 километр чанд литр мерези фир мегардӣ? 10 та 10 та. Салонаш ду колонка задагӣ. 14 электропакет бидай, коробка передач механика, магнитофон задагӣ, пробег 296423 километр. Батолакш. 18000 сомониш гуфтисад, боз ҳам муомилат дора, арзон ҳам мешавад охиён. Номери телефон та гап зан. 918 91 63 51 63 51. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Vectra B или 2T, соли бароиша соли 1996 сол будай, моторш бошад 1.6 простой задагӣ будай, сӯшворӣ газ бензин ҳаст. Ҳуҷҷатош тамом шудагӣ аст, мега. Расходаш баъд чӣ хел ака? Дар 100 километр чанд литр мерези фир мегардӣ? Ма ба худ чен шудагӣ нестам. Худи стога? Салон шед. Салонаш. 4 дар простой, дар электропакет, дарга простой, коробка передач механика, магнитофон задагӣ, пробегш 192620 километр. Консай надора? Чанд сум гуфтира ба? Я ма ҷон 19500 мегум, бо хай гап мезанем. 19500 сомонӣ гуфтисад, боз ҳам муомила дошта, арзон ҳам мешида, гап мезанем мега. Номро телефон табгу. 900 900 50 50 52 50 52 50. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кунед аз Зафира соли бароришаш соли 2010 сола моторш бошад объем 1.8 сӯшворӣ газ бензин аст. 6 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буда, 4 баллони шақатанда нав задагӣ ҳаст. Чӣ хеле ки дидесен, сесаи соз метавад. Тонировкашон 6 моҳ буда. Аз худаш бошад дар 100 километр 12 литр мехӯрдагӣ буда. Ина салонаш. Дар электропакета дига даро бошад, просто коробка передач механика, гидром задагӣ, мультирул дароз задагӣ, пробегш бошад. Пробегш корник зажигани нест. Камераам дорад, дӯстони азиз. Боз як бор салонашро тамошо кунед. Кондиционер дорад, кондиционерш кор мекард. Гибдаи мега. Ира бошад 47000 сомонӣ гуфтисад. Боз ҳам муомила дошта, арзон ҳам мешида. 918 та 19 20 метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас.